Салому алайкум, бародари азиз. Модели нави iPhone биромада, бародари азиз. Ана, видео партофта будем пешаи, ягон кас наёфт, рости гап, гуфтем, ки чӣ моделай. Ана, ҳозир гуфта мегзарем моделша. iPhone XS Max аи, iPhone XS Max дар корпуси 14 Pro Max, бародари азиз, омад. 256 гигабайт хотирааш, нархаш 26 ҳазор рубл. Ҳозир подаркоша нишон дода мегзарем, менюша нишон дода мегзарем, ки телефон оригинале, бародари азиз. Ина менюш, заблокировать мекунем, ай ноль чтоб сар кунем. Хоб, бародаро, тамоми функсияш кор мекуна. Ҳозир ина, мисол, камераш кор мекуна, чизаш, фонарикаш. Шахсое ки мегӯянд, ки фонарикаш кор мекуна ё не, бисёр мепурсанд. Чизое ки бисёр мепурсанд, ҳозир нишон дода мегзарем. True Tone, True Tone, яъне оригинальный экран ай, мисол, чизиш, мисол, ҳамаи чизаш оригинал ай, бародаро, нишон дода мегзарем ҳозир ята. Хоб, ана, медурем об этом устройстве. iPhone XS Max LLA, американка, бародари азиз. Хоб, хотираш 256 гигабайт, бародаро. Так, масъалаи батареяш, чизое ки основное мепурсанд. Siri кор мекуна, естественно, Face ID, ҳамаи чизаш ҳастай, Face ID, ҳамаи чӣ кор мекуна. Хоб, аккумулятораш, аккумулятор, состояние аккумулятор 100%. В общем, тамоми функсияое ки мепурсен, бисёр савол метиҳен, ҳамаи функсияош кор мекуна от и до. iPhone XS Max оригиналай, бародаро, iPhone XS Max оригинал дар корпуси 14 Pro Max. Дидесте, камераош вообще чёткий. Ҳами чӣ хеле ки iPhone XS Max ай идеал съёмка мекуна, иам ҳамиай, бародаро. Айфонҳо, медоне, ҳамаша камераошон зур съёмка мекуна. Хоб, масъалаи нархш як бори дига гуфта мегзарам. iPhone XS Max дар корпуси 14 Pro Max, яъне болош 14 Pro Max, дурунаш XS Max оригинал, 26 ҳазор рубл, 256 гигабайт. Хоб, подаркоша нишон дода мегзарем. Подаркош чорта подарка дора ҳозирашда. Якта блок питанияи качествои люкс, качествои хуби хубаш, якта керамический стекло ё ки обычный стекло фуратона DVD метиҳем, якта наушники русифицированный, тамоми чизаш, функсияош, дигар чизош ба забони русӣ ва бо забони англисӣ фақат нависта шудагиай, оригинала, яъне ай компанияи Миво, ва якта смартвочи ҳафт, ҳафтум версияш, бародаро. Иам ремешок пимишок, тамоми чизаш, беспроводной зарядка, тамоми функсияош кор мекунад, естественно. Ҳамин чизо подарка карда мешавад, бародаро азиз, подарка ниё. Хоб, метавона каси гирифтани биё ай магазин гирад, через Почта России тамоми ҷои Россия роӣ мекунем. Ин ҳамин номерода занг зане, ба боварӣ, ба дили пур ҳамин номерода агар ки занг заде, метавонед спокойно гире, бародар. Авиакасса ҳам дорем. Ҳамаи саволотонда ҳамин номерода занг мезане, ҷавоб метиҳем ҳатман. Дигар намуд телефонҳоам ҳаста. Адреси мо: метрои Сходнинская, торговый центри Оранжевый мир, чорум этаж. Бародаро, Худо нигаҳбони шумо, саломат бошед.